дӯстон, ассалому алайкум. 5 декабр мардуми тоҷик хаёл мекунам аз тамоми ҷаҳон ба ин мусобиқа меоянд. беҳтарин мусобиқаи сол ва дар таърихи ММА тоҷик. 5 то беҳтарин файтери Тоҷикистон дар як октагон ва дар як бегоҳ баромад хоҳад кард. Фаридун Одилов бар сиди ҳарифи худ аз Озарбойҷон Гасанов, Ҳафиз Сахибеков бо яке аз ҳарифи нави худ аз Перу, Муборакшоев бар ҳарифи худ аз Қазоқистон, Осимхон Раҳмонов претендентский бой бар сиди ҳарифи худ аз Осетия, Россия ва инчунин Искандар Мамадалиев бар яке аз ҳарифони пурқувваттарини худ аз Бразилия дар Лигаи ACA баромад хоҳад кард. Дӯстони азиз, хотиррасон мекунам 5 декабр дар шаҳри Москав яке аз беҳтарин мусобиқаҳои сол ва дар таърихи ММА тоҷик баргузор мегардад. фаромӯш накунед дӯстони азиз, барвақтар чиптаҳои худро гиред то оне ки мисли дигарбораҳо дар кӯчаҳо ва чандин баробар қимат билетҳое ки бигем ҷойҳояшон ниҳоят баланд аст ва нороҳат аст харидорӣ менамоед. мо шуморо интизорем бародарони азиз аз тамоми кӯчаву канорҳои ҷаҳон дар шаҳри Москав 5 декабр.